Акарозид ки ҷо мерем? шуморо намедонне ки ман қатъи ҳамкурсо мерам. Аймо ҳамкурсои мирғда қатъи мо бира чӣ? манам қатъи ҳамсинфо мерам. Амимай бетақдири умр ки дадаем да. агар бифурад биё қатъи ҳамкурсои мо мегардем охӣ. Ман қатъию духтарои зо мекашам. хона да бишӣ охӣ. Хона? Хонаи мо да ҳеҷ канест саи сол. Ҳама бирафтан қишло. ту чӣ ба нарафтӣ ака? ё ки хонагиҳоту набурданд ту? Не хидма нафурӣ. Гуфтум ака қатъи шумоид мекунам. ясед качаб гира ин гудакоид кадам биги охӣ. сағире. Рустами кал ҳама хандид ту наханд ҳайвон.